рӯзҳои наздик кумитаи оид ба корҳои динӣ назди ҳукумати Тоҷикистон бо мақсади баланд бардоштани савияи ихтисосмандии имомхатибони масҷидҳои ҷумҳурӣ барои аз байни намозгузорон муайян кардани шахсонеро ки мазҳаби ғайри ҳанифиро пайравӣ доранд, бо ибораи дигар барои шинохтани моҷароҷӯён вадаҳшатандозон, экстремист ва террорист курсҳои омӯзиширо ташкил менамояд. Дар ин бора роҳбари кумитаи оид ба корҳои динӣ Ҳусейн Шокиров дар гузориши худ ба Азия Плюс хабар дод. аз гуфти ӯ, намояндагони Маркази Исломии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба имомхатибони масҷидҳо рафтори ба ном моҷароҷӯён ва даҳшатандозони тавоноро аз рӯи намозхонаашон муайян мекунанд. Инҷо қайд кардан лозим аст ки мазҳаб аз нуқтаи назари ислом ин мактаби ҳуқуқҳои шаръӣ мебошад. Дар олами исломӣ 4 мазҳаби суннӣ ҳастанд ки садҳо миллион мусалмонон онҳоро қабул карда пайравӣ менамоянд. Инҳо бо ном мазҳаби ҳанафӣ, шофеӣ, имом Молик ва ҳанбалӣ машҳур ҳастанд. ҳамин тавр ҳукумати Тоҷикистон ба пайравони дигар мазҳабҳо тамғаи моҷароҷӯён ва даҳшатандозонро зада истодааст. Ёдовар мешавем ки санаи 7 августи 2015 намояндагии расмии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон Зикрулло Саидзода қабл аз оғози намози ҷумъа дар масҷиди марказии шаҳри Душанбе чунин изҳор намуд: ҳар як ҳаракатеро ки ба талаботи мазҳаби ҳанафӣ ҷавобгӯ нестанд, пурсида мешавад. Таъқиб карда шудани пайравони дигар мазҳабҳо дар Тоҷикистон кайҳо тасдиқ гашта буд. Аммо бо як нигоҳ маълум аст ки рӯзҳои охир ҳукумати Тоҷикистон бар зидди номувофиқон фишори худро пурзӯр карда истодааст. вақтҳои охир дар ин кишвар мардони ришдор ва занҳои ҳиҷобпӯш ки барои риояи динашон нахустин қадамҳоро гузошта истодаанд, дарҳол таҳти назорати мақомоти ҳифзи ҳуқуқ меафтанд. аҳли оилаи онҳо бошанд зери назорати кормандони амният қарор мегиранд. сардори раёсати корҳои дохилии вилояти Хатлон Баҳром Шарифзода 19 январи соли ҷорӣ чунин баёнот дод: соли 2015 дар қаламрави вилоят фаъолияти 162 адад нуқтаҳои савдои фурӯши либосҳои шаръӣ манъ карда шуданд. 1773 нафар занон ва духтарон ки пеш ҳиҷоб ба бар мекарданд, аз пӯшидани он даст кашиданд. инчунин риши 12818 нафар мардон ба тартиб дароварда шуд. баҳонаи асосӣ барои таъқиби мусулмононе ки динашонро риоя мекунанд ин айбдоршавии бо моҷароҷӯӣ ва даҳшатандозӣ мебошад. сардори Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон Рамазон Раҳимзода 25 январи 2016 дар нишасти матбуотӣ чунин хабар дод: соли 2015 903 нафар шаҳрвандон бинобар алоқамандиашон бо моҷароҷӯӣ ва даҳшатандозӣ ба рӯйхати кофтукоби байналмилладӣ дароварда шуданд ва 247 нафар шаҳрвандон бо ҳамин гуна айбдоршавӣ ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуданд. ҷолиби диққат аст ки на ҳамаи шаҳрвандон ба кофтукоби байналмилалӣ эълон шуда аъзоёни ягон ташкилот ё ҳаракати исломӣ ҳастанд. қисми зиёди тоҷикистониён танҳо бо сабаби ҷиддӣ риоя намудани динашон ё ки бо сабаби муддатҳои тӯлонӣ дар муҳоҷирати меҳнатӣ буданашон ба рӯйхати кофтукоб дароварда шуданд. инчунин яке аз сабабҳои таъқиби ҷиноятӣ дар Тоҷикистон ин рад кардани баёноти бардурӯғ мебошад ки мудом аз тарафи кормандони амният барои оғози парвандаҳои ҷиноии қалбакӣ нисбати мӯминон талаб карда мешавад. коршиносон чунин меҳисобанд ки сабаби пурзӯр кардани фишор ба мӯминон аз тарафи ҳукумати Тоҷикистон ин пешгирии рушду инкишофи ислом дар кишвар, дар навбати аввал пешгирии бо суръати баланд афзоиш ёфтани сафи мусулмононе ки динашонро риоя карда истодаанд мебошад. ин ҳолат умуман дар Осиёи Миёна ва қисман дар Тоҷикистон мушоҳида карда мешавад.